ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. инак чанд соат пеш турнири UFC 265 ба анҷом расид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангуари UFC дар вазни вазнин Дерек Льюис ва Сирил Ган барои камарбанди муваққатӣ вазни вазнин ҷангиданд. дар дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Жозе Альдо ва топови ҷангуари вазни 61 кг Педро Муноз. ҳамчунин боз яке аз муҳорибаҳои асосии турнир байни ду топови ҷангуари вазни нимёна Майкл Кеза ва Висенте Люке баргузор гардид. ва боз муҳорибаи беҳтарин дар вазни сабук ки шахсан худи ман интизор будам, муҳориба байни Рафаэл Физев ва Боби Грин баргузор гардид. ҳозир бошад натиҷаи ин муҳорибаҳоро пешкаш шумо мекунем. оғоз мекунем аз муҳорибаи Рафаэл Физев ва Боби Грин. муҳориба дар вазни сабук баргузор гардид ва тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа бо қарори ҳамаи доваро Рафаэл Физев пирӯз шуд ва чорум ғалабаи пайдарҳами худро дар UFC ба даст овард. ногуфта намонад ки ин муҳориба, яъне муҳорибаи Рафаэл Физев ва Боби Грин беҳтарин муҳорибаи шом шуд ва ба ҳар дуи ҷангуаро $50,000 бонус доданд. сеюм муҳорибаи асосии турнир дар вазни нимёна байни Майкл Кеза ва Висенте Люке баргузор гардид ва Висенте аллакай дар якум раунд бо тариқи сабмишен Кезаро шикаст дода ғалаба ба даст овард. дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад дар вазни 61 кг байни Жозе Альдо ва Педро Муноз баргузор гардид. ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа бо қарори ҳамаи доваро Жозе Альдо пирӯз шуд. дар муҳорибаи асосии турнир бошад Сирил Ган бо Дерек Льюис вохӯрд ва аллакай дар сеюм раунд Сирил Ган Дерек Льюисро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода бо рекорди 10-0 чемпиони муваққатии вазни вазнин шуд ва акнун ӯро муҳориба бо чемпиони доимӣ ва асосии вазни вазнин Фрэнсис Нгану интизор аст. хотиррасон мекунем ки пеш Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган дар як зал якҷоя тамрин мекарданд ва акнун барои камарбанди вазни вазнини UFC меҷанганд. реаксияи Фрэнсис дар ғалабаи Ган чунин буд: баромади беҳтарин аз ҷониби Ган. акнун ӯ довталаби воқеист. ба наздикӣ вомехӯрем кӯдак. дар твиттер навиштааст Нгану. хотиррасон мекунем ки муҳорибаҳои пурраро дар телеграм-канали Паҳлавон тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепитшуда. варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов муҳорибаи навбатии худро дар Нижний Новгород дар турнири Eagle FC 39 мегузаронад ва шаби гузашта ӯ дар интервю оиди бозгашт ва рақибаш чунин гуфтааст: ман шодам ки боз ба қафас мебарам. мухлисон ва ҳамватанони худро шод кардан мехоҳам. мо лагери беҳтаринро гузашта истодаем ва омодагӣ ба муҳориба дида истодаем. рақиби ман рақиби хеле ҷиддӣ аз Бразилия Марсио Сантос аст. ӯ тавонист ки худро хуб муаррифӣ кунад. фикр мекунем ки мо муҳорибаи дурахшон нишон медиҳем, гуфтааст Одилов. хотиррасон мекунем ки турнири Eagle FC 39 аллакай рӯзи 22 август дар Нижний Новгород баргузор мегардад ва бояд қайд кард ки ин муҳорибаи рейтингӣ мешавад, на ин ки барои камарбанд. яъне агар ки Фаридун Одилов дар ин муҳориба шикаст хӯрад, пас ӯ камарбанди худро аз даст намедиҳад. барои чӣ ташкилот чунин муҳорибаро ташкил кардан ҳозирашдан номаълум ва умедвор мешавем ки пеш аз муҳориба ин чиза мефаҳмонанд. мо ба Фаридун омодагии хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хунобуду сарбаланд бошен.